салому дуруд ба шумо бинандагони канали Юсуфҷон Аминов дар ютуб. имрӯз қиссаеро ба шумо нақл хоҳам кард ки дар ҳақиқат дарсомӯзу пандомӯз аст ва хулосаи ин он аст ки мо бояд ғайр аз такя ба худованд ба каси дигар накунем. бародарони Юсуф алайҳиссалом вақте ки мехостанд Юсуфро ба чоҳ партоянд, Юсуф алайҳиссалом лабханде кард. аз ӯ пурсиданд: чаро механдӣ? инҷо ки ҷои ханда нест. Юсуф алайҳиссалом гуфт: рӯзе дар фикри он будам ки чӣ гуна касе метавонад ба ман душманӣ кунад, дар ҳоле ки бародарони нирӯманду бақувват мисли шуморо дорам дар канорам ва шумо муҳофизи ман ҳастед. инак худованд ҳамин бародаронро бар ман мусаллат гардонид, то бидонам ки набояд ба ҳеҷ банда такя кунам. яъне мо шумо низ ба ҳеҷ бандае набояд такя кунем, фақат